бо қарори раиси шаҳри Душанбе барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар шаҳри Душанбе барои солҳои 2020-25 ба тавсиб расид. амалисозии барномаи мазкур дар доираи маблағгузории буҷети давлатӣ ва маблағҳои махсус инчунин аз ҳисоби маблағгузории шарикони рушд амалӣ гардидааст. ҳадаф аз таҳияи барнома баландбардоштани савияи дониши кӯдакон, сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои томактабӣ ва ба шароити нави иқтисодиву иҷтимоӣ мувофиқ гардонидани зинаи нахустини таҳсилоти шаҳрвандон дониста мешавад. таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи маориф маҳсуб ёфта аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам дастгирӣ меёбад. қабули санадҳои меъёрии ҳуқуқии марбут ба таҳсилоти томактабӣ аз он шаҳодат медиҳанд, ки назорат ва расонидани ёрии методӣ ба субъектҳои раванди таълиму тарбияи томактабӣ беҳтар гардидааст. барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ барои солҳои 2020-25 амалӣ гардидааст, ки тибқи ин барнома дар ноҳияи синои шаҳри Душанбе нақшачорабинӣ тартиб дода корҳои зиёде ба анҷом расида истодааст. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак, стратегияи рушди соҳаи маориф ба роҳ монда шудааст, ки ин кормандони соҳаи маорифро боз ҳам водор месозад, ки барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати таълиму тарбия кӯшиш ба харҷ диҳанд ва инчунин дар ноҳияи Сино аксари муассисаҳои томактабӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуда, қисмати майдончаҳои бозӣ аз навсозӣ ва қисмати онҳо аз таъмири асосӣ бароварда шудааст, ки ин боз ҳам барои беҳтар гардидани сифати таълиму тарбия ва ҷиҳати рӯҳию ҷисмонии кӯдакон нақши муҳимро мебозад. иттилоъ дода шуд, ки то соли равон дар шаҳри Душанбе 150 муассисаи таҳсилоти томактабӣ фаъолият дошта. аз ин теъдод 99 муассисаи таҳсилоти томактабии буҷетӣ, 46 муассисаи томактабии хусусӣ ва 12 муассисаи томактабии назди корхонаву ташкилотҳо ба шумор мераванд. шумораи умумии тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ 30739 нафарро ташкил медиҳад. ба онҳо 1672 нафар мураббияҳо таълиму тарбия медиҳанд. ҳамасола дар паёмҳои худ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба соҳаи маориф қайд менамоянд, ки соҳаи маориф яке аз соҳаҳои устувори ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлату давлатдорӣ ба шумор меравад. аз ин рӯ ҳамасола барномаҳо тасдиқ мегарданд, ҳамасола барномаҳои соҳавӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда мешавад ва дар соли 2019 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи рушди давлатии таҳсилоти томактабӣ барои солҳои 2020-25 ба тасвиб расид, яъне тасдиқ гардид, ки ин метавонад яке аз ҳадафҳои муҳими соҳаи маориф ба шумор равад. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ба тасвиб расидааст ва сарроёсати маорифи шаҳри Душанбе дар асоси он нақша чорабинӣ ва фармоиши худро омода намуда аз соли 2020 ин барномаро татбиқ намуда истодааст. бояд қайд намуд, ки барнома асосан ба соҳаи муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ рабт дорад ва тамоми он ҷанбаҳое, ки дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ, яъне эҳтиёҷоти муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва муҷаҳҳазгардонии кабинетҳои методӣ ва таъмин намудан бо таҷҳизотҳое, ки ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ вобаста аст, дар барнома яъне ба назар гирифта шудааст, ки давра ба давра дар татбиқ аст ва иҷро гардида истодааст. вазифаҳои барнома ҷонок намудани тарбияи томактабӣ ва беҳтар кардани сифати омодагии кӯдакон ба мактаб дар кӯдакистонҳо тавассути ташкил намудани гурӯҳҳои тайёрӣ ба мактаб дар назди кӯдакистонҳо ва мактабҳои таҳсилоти умумӣ, такмили базаи меъёрии ҳуқуқии системаи тарбияи томактабӣ, дарки афзалиятнокӣ ва таҳкими заминаи омӯзиши забонҳои давлатӣ ва хориҷӣ, бахусус англисиву русӣ дар кӯдакистонҳо, беҳтар намудани сифати тайёр кардани кадрҳои баландихтисос барои муассисаҳои томактабӣ, мустаҳкам намудани базаи моддиву техникӣ ва иҷтимоии муассисаҳои томактабӣ, таъмини раванди таълими томактабӣ бо маводи таълимӣ, илмиву методӣ, ҳамкорӣ бо ташкилоту созмонҳои ғайридавлатӣ дар мавриди баландбардоштани маълумотнокии падару модарон дар тарбияи кӯдакон ва тайёр намудани онҳо ба мактаб, яъне кӯдаконе ки ба кӯдакистонҳо фаро гирифта нашуданд, такмили маҳорати касбии мушовирони шуъбаҳои маориф, сарварон ва мураббиёни кӯдакистонҳо тавассути чопи маводу дастурҳои методӣ, табодули назар ва омӯзиши таҷрибаи кишварҳои дигар мебошад. қарори мазкур ҳамасола татбиқ мегардад ва
дар асоси он ҳамасола нақша чорабиниҳо ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ равона гардида истодааст ва ин қарор чихеле ки дар боло қайд кардем вобаста ба муҷаҳҳазгардонии кабинетҳо, вобаста ба таъмин намудани гурӯҳҳои муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва айвончаю таҷҳизотҳое ки ба муассисаҳои томактабӣ рабт дорад бевосита назорати он дар соҳаи маориф аз ҷониби сарвисияти маориф шаҳри душанбе мебошад, чунки қарори мазкур дар шаҳри душанбе бештар татбиқ гардида истодааст ва дастгириҳо аз ҷониби раиси шаҳри душанбе нисбати соҳаи маориф ба роҳ монда шудааст ва мо низ кормандони соҳа ҳамасола татбиқи онро ба роҳ мемонем ва дар доираи нақша чорабиниҳо семинарҳо баргузор мегардад то ин ки иҷроиши бандҳои нақшаи чорабиниҳо ба роҳ монда шавад. дар баландбардоштани сифати тарбияу таълими томактабӣ фароҳам овардани шароитҳо барои ташаккули шахсияти кӯдак дар кӯдакон пайдо намудани малакаҳои зарурӣ барои омодагӣ ба мактаб асос аст. дар мазмуну мундариҷаи фаъолияти кории муассисаҳои томактабӣ ба омӯзиши забонҳои давлатӣ русиву англисӣ бояд диққати махсус дод. яке аз вазифаҳои муҳими тарбияи кӯдакон дар муассисаҳои томактабӣ инкишофи ақлӣ, эҳсосот ва нигоҳ доштану мустаҳкам намудани ҳолати ҷисмониву рӯҳии кӯдак аст. ҳадаф ва мақсади барнома низ ба хотири татбиқ ва ба хотири кӯмак расонидан ба аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла ба хотири ҳифзу яъне ҳуқуқҳои инсон ва шаҳрвандон ва бахусус ҳифзи ҳуқуқи кӯдак ба назар гирифта шудааст. дар доираи ин ба хотири шароит фароҳам овардани кӯдакони ҷумҳурӣ ва кӯдакони шаҳри душанбе ба инобат гирифта шудааст ва он стандартҳои давлатие ки вобаста ба самти муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ мебошад дар барнома ҷо карда шудааст. дар донишкадаи такмили ихтисоси шаҳри душанбе яъне курсҳои такмили ихтисос ба роҳ монда шудааст ва ин ба хотири баланд бардоштани савияи дониши мураббиён ки имрӯз баъзан мураббиёне ҳастанд ки ғоибона ба таҳсил фаро гирифта мешавад. аз ин рӯ ба хотири ин сарвисияти маорифи шаҳри душанбе тасмим гирифтааст ки дар якҷоягӣ бо донишкадаи такмили ихтисоси шаҳри душанбе курсҳои омӯзишӣ ба роҳ монад ва ин дар нақша ҳамасола ҷой дода шудааст. бо мақсади қонеъ гардонидани талаботи шаҳрвандон ба кӯдакистонҳо лозим аст ки заминаи ҳуқуқиву маблағгузории соҳа мустаҳкам гардад ва намудҳои гуногуни муассисаҳои томактабӣ ташкил шаванд. мушоҳида гардид ки аксари муассисаҳои томактабии ноҳияҳои Синноҳ ва Исмоили Сомонӣ бо мебел, таҷҳизоти варзишӣ, фонди китобҳои бачагона, бозичаҳо, асбобҳои айёнии таълим таъминанд ки ин ба сифати тарбияву таълими кӯдакон таъсири мусбӣ мерасонад. солҳои охир аксарияти биноҳои муассисаҳои томактабии ноҳияҳои мазкур таъмири даврӣ гардидаанд. вобаста ба татбиқи ана ҳамин барномаи рушд дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ омӯзишҳои забонҳои русиву англисӣ миёни мураббиён ба роҳ монда шудааст ва ҳамасола дар нақшаҳои кории муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ин масъала яъне дарҷ гардидааст ва семинар машваратҳо низ ҳар ҳафта рӯзҳои панҷшанбе ҷумъа баргузор мегардад. ин ҳам яке аз пешравӣ ва рушд намудани муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мебошад ки ба хотири баланд бардоштани сатҳи сифат ва ба хотири пешравии кор ва ба хотири оне ки омӯзгорон тавонанд ки дубора ана ҳамон мани зеҳнии худро баланд бардоранд ва тавонанд ба кӯдаконе ки имрӯз ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ меоянд яъне савияи дониши худро баланд бардошта ба онҳо чизе дода тавонанд. ба ин хотир семинар машваратҳо низ ба роҳ монда шудааст ва ин метавонад як таконе бошад барои баланд бардоштани сатҳи сифат ва ба хотири баланд бардоштани дониши мураббиён. гурӯҳҳои муассисаҳои томактабӣ дар ноҳия пурра ба аёнатҳо ва бозичаҳо барои гузарондани машғулиятҳо таъмин мебошад ва инчунин утоқҳои ҳамшираҳои тиб бо таҷҳизотҳои муосир таъмин мебошад ва инчунин ошхонаҳои муассисаҳои томактабӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуда бо таҷҳизотҳои замонавӣ таъмин мебошад ки кӯдакон бо се вақт хӯроки гар таъмин мебошанд. муассисаи томактабӣ яке аз зинаҳои асоси таълиму тарбия ба шумор меравад ки ва мо кормандони маорифро водор месозад ки боз ҳам барои таълиму тарбияро беҳтар намудан саъю кӯшиш намоем ва инчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои мо
муаззами миллат дар ҳар як паёми худ нисбати ин соҳаи калидӣ ғамхориҳои бениҳоят зиёд карда зина ба зина маоши кормандони соҳаи маорифро баланд мебардорад, ки аз он водор месозад ки ҳар як корманди ин соҳа таваҷҷӯҳ ва ғамхории худро дар анамун муассисаҳо зоҳир намуда боз ҳам барои таълиму тарбия ва бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ, меҳампарастии кӯдакон дар ин соҳа бояд саҳмгузор бошад. яке аз самтҳои асосии барнома ин қонигардонии эҳтиёҷоти шаҳрвандон барои дастрасии таҳсилоти томактабӣ, фароҳам овардани шароит барои таъмини хизматрасонии амалию самарабахш дар муассисаҳои томактабӣ, баробарии шароити гирифтани таълиму тарбияи томактабӣ барои кӯдак аз гурӯҳҳои гуногуни иҷтимоӣ, ҳамкорӣ ва расониндани кӯмаки машваратӣ ва методӣ ба оилаҳое ки кӯдакони синну соли томактабиро тарбия мекунанд иборат мебошад. таҳсилоти томактабӣ ки барои сармояи инсонӣ заминаи асосӣ мегузорад, ба рушди ҳаматарафа ва мукаммали кӯдак мусоидат намуда, салоҳияту малакаҳои таълимиро рушд дода, тарбияи ватандӯстӣ ва ҳисси хиштаншиносиро ташаккул медиҳад. дар асоси барномаи рушди таҳсилоти томактабӣ Саросияти маорифи шаҳри Душанбе ҳамасола пеш аз оғози таҳсил гурӯҳи корӣ дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор таъсис дода ҳамасола қабули муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумиро ба роҳ меонад. дар ин раванд муассисаҳое ки масалан аз ҷониби Саросияти маорифи шаҳри Душанбе бахусус аз ҷониби махдумати иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе таъмирҳо, яъне маблағгузорӣ мегарданд ва он дар амал қарор мегирад, инро назорат намуда қабули ҳамун муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва томактабиро ба роҳ мемонад, ки ин тибқи фармоиши сардори Саросияти маорифи шаҳри Душанбе ба роҳ монда мешавад. Саросияти маорифи шаҳри Душанбе ба хотири татбиқ ва рушди соҳаи маориф ҳамасола нақша чорабиниҳо таҳия менамояд ва дар ин доира зина ба зина муассисаҳои таҳсилоти томактабиро бо тамоми ҳамун таҷҳизотҳо, бо маводҳое ки дар барнома дарҷ гардидааст ва эҳтиёҷоте ки дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ҳаст, онро таъмин менамояд ва кӯшиш менамояд ки дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии шаҳри Душанбе камбудиҳо ба назар нарасад. барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар шаҳри Душанбе барои солҳои 2020-25 бояд давра ба давра татбиқ гардад. натиҷаи ниҳоии барнома дар он аст ки системаи тарбия ва таълими томактабӣ, базаи меъёрии ҳуқуқӣ, асосҳои илмиву методӣ оид ба инкишофи шабакаи муассисаҳои томактабӣ, таъсиси гурӯҳҳо ва синфҳои тайёрӣ ба мактаб таҳия ва мустаҳкам мегардад ва сифати ҷобаҷогузории кадрҳо дар идораву шуъбаҳои маорифи ноҳияҳои шаҳри Душанбе беҳтар гардида, сатҳи тарбияву таълим дар муассисаҳои томактабӣ баланд мешавад. истифодаи шаклҳо ва усулҳои наву фаъол дар тайёркунии такмили ихтисоси кормандони педагогии кӯдакистонҳо ва беҳтар шудани маҳорати касбии онҳо кӯмак расонида, таҳия, нашр ва дастрас намудани адабиёти бачагона, маводи таълимиву методӣ барои муассисаҳои томактабӣ ҳаллу фасли худро меёбад. ҳамзамон аз ҳисоби ташкили гурӯҳҳо, синфҳои тайёрӣ ба мактаб дар заминаи кӯдакистонҳо ва мактабҳои таҳсилоти умумӣ, фойзи фарогирии кӯдакон дар муассисаҳои томактабӣ зиёд ва омодагии кӯдакон ба мактаб беҳтар мегардаду мақоми мураббӣ дар ҷомеа баланд бардошта мешавад.